сокинони ноҳияи балҷувон ва темурмалик солҳост аз сифати пасти интернет ва алоқаи мобилӣ шикоят мекунанд. мақомот эътироф мекунанд ки таҷҳизоти кӯҳна яке аз сабабҳои умдаи ин мушкил аст. раиси ноҳияи балҷувон бахтиёр сафарзода мегӯяд барои ҳалли масъала ба хадамоти алоқа муроҷиат кардааст. ҳамон таҷҳизотҳое ки доранд мисол ки айни ҳол кӯҳна ҳастанд, сифаташ бинед рӯз ба рӯз ҳар як таҷҳизоте ихтироъ мешавад, чӣ мешавад, аллакай мебинед соли дигар бо дигар намуна шуда омад. Ино ҳамон интернетҳои даврае ки пеш буданд 2G 3G, яъне суръати паст қатъи буданд. Аки инора тасмим гирифтанд ки якбора иваз мекунем, леки ба нақша гирифта гест, ҳамин сол бояд иваз кунад. дар ҷамоати дурдасти сари хосор ки дар қаламрави ноҳияи балҷувон аст, алоқаи мобилӣ амалан вуҷуд надорад. сокинон асосан аз хизматрасонии ширкати тисел истифода мебаранд. аммо на танҳо интернет, балки ҳатто барои суҳбат низ пайвастшавӣ мушкил аст. вазъият дар ноҳияи темурмалик низ беҳтар нест. раиси ноҳия шералӣ ҳасанзода сабаби аслии ин мушкилро ба кӯҳӣ будани минтақа рабт медиҳад. масъалаи сифати паст будани хай интернет дар ҳақиқат ҷой дорад. хай ноҳияи мо ноҳияи кӯҳистонаш худо наз медонем ки бисёр маблағои калон дар кор мешавад ки ҳамаира барои васл кардани ҳамаи дарам кӯҳо хай дар он дар ноҳия қадар бад неста ки сокинони темурмалик бештар аз симкортҳои мегафон истифода мебаранд, вале дар баъзе деҳаҳо аз ҷумла нурафшон мардум комилан аз алоқа маҳруманд. онҳо барои занг задан маҷбуранд ба теппаҳо ва қуллаҳои кӯҳ бароянд. 2 сол пеш раис ҷумҳур дар паёми худ аз сифати пасти интернет ва алоқаи мобилӣ интиқод карда буд. он замон мақомот ваъда дода буданд ки мушкилро ҳал мекунанд, аммо бо гузашти 2 сол ваъз тағйир наёфтааст. ҳоло на танҳо сокинони балҷувон ва темурмалик, балки ҳатто бештари аҳолии кӯлоб низ аз интернети суст ва алоқаи бад шикоят доранд. ширкатҳои мобилӣ дар бораи беҳтаршавии хизматрасонӣ чизе намегӯянд. мушкил то кай давом мекунад, посухи равшан вуҷуд надорад. аммо сокинон чораи ғайр аз интизорӣ надоранд.